бинандагони гиромӣ, ҳаводорони барномаҳои телевизиони Баҳористон, барномаи Фуруғи Супидоноиро дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Супидоноӣ ки бо дастгирӣ ва ташаббуси асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардидааст, пешкаши шумо мегардонем. ҳамсӯҳбати имрӯзаи мо хонандаи синфи ҳафтуми муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 8 шаҳри Ҳисор Исмоилова Таманно мебошад ва худи ӯ дар ин бора ба мо маълумот медиҳад. Марҳамат. Ман бисёртар асарҳои назмии классиконро бештар мутолиа мекунам. Ташаккури зиёд, яъне шумо асарҳои назмии классиконро мутолиа менамоед, ҳа? Бале. Хуб, бештар асарҳои киро хондаед? Бештар асарҳои Абу Абдуллои Рӯдакӣ, Ҳофизи Шерозӣ, Саъдии Шерозӣ ва ғайраро мутолиа мекунам. Ва дигаронро мутолиа менамоед, ҳа? Бале. Хеле хуб, мегуфтед ки асарҳои мутолиа намудаи шумо дар умум чанд торо ташкил медиҳад? Ман бештар аз 80 рубоӣ, 20 қасида ва 50 ғазалро аз бар намудам. Хуб, мегуфтед ки ягон қасида аз устода Абу Абдуллои Рӯдакӣ медонед? Бале. Кадом қасида? Қасидаи шикоят аз пирӣ. Хуб, марҳамат, онро барои мо хонед. Маро бисуду фурӯ рехт ҳарчи дандон буд, набуд дандон лобал чароғи тобон буд, сапеду симрада буду дуру марҷон буд, ситораи саҳарӣ буду қатраборон буд. Яке намонд кунун зон ҳама бисуду бирехт, чӣ наҳс буд ҳамоно ки наҳси кайвон буд, на наҳси кайвон буду на рӯзгори дароз, чӣ буд манат бигӯям қазои яздон буд. Ҷаҳон ҳамеша чу чашмест гирдугардон аст, ҳамеша то буд оинаш гирдгардон буд. Ташаккури зиёд. Мегуфтед ки шоир дар ин қасида чиро бештар васф менамояд? Ба чӣ мақсад ин қасидаро навиштааст? Дар ин қасида Абу Абдуллои Рӯдакӣ пирии худро васф намудааст, шикоят кардааст. Яъне аз пирии худ шикоят намудааст, ҳа? Бале. Хуб, шумо гуфтед ки аз бар намудани рубоиро низ хеле меписандед. Мегуфтед ки аз устода Абу Абдуллои Рӯдакӣ ягон рубоӣ медонед? Бале. Хуб, марҳамат, онро барои мо хонед. Гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар кӯру карар нукта нагирӣ мардӣ, мардӣ набуд фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. Ин ҷаҳонро нигар ба чашми хирад, не бадон чашм кандар ӯ нигарӣ, ҳамчу дарёст вазнакӯкорӣ, киштие соз то бадон гузарӣ. Ташаккури зиёд. Чуноне ки ба ҳамаи мо маълум аст, Умари Хайём низ дар тамоми ҷаҳон бо рубоиёти худ машҳур гаштааст. оё шумо аз Умари Хайём ягон рубоӣ медонед? Бале. Бар кӯзагаре парер кардам гузаре, аз хок ҳаме намуд ҳардам ҳунаре, ман дидам агар надид ҳар белбасаре, хоки падарон дар кафи ҳар кӯзагаре. Ин кӯза чуман ошиқи зоре будааст, дар банди сари зулфи нигоре будааст, виндааст ки дар гардани ӯ мебинӣ, дастест ки бар гардани ёре будааст. Хуб, шумо идома диҳед. Хоки ватан аз тахти Сулаймон хуштар, хори ватан аз лолаву райҳон хуштар, Юсуф ки ба Миср подшоҳӣ мекард, эй кош гадо будӣ ба Канъон хуштар. хеле хуб. Дар ҳақиқат ҳам рубоиёти Умари Хайём ниҳоят пурмазмун ва сершумор низ ҳастанд ва мо боварӣ комил дорем ки шумо қисми зиёди онҳоро медонед. Хуб, шумо гуфтед ки зиёда аз 50 ғазалро аз ёд медонед, ҳамин тавр не? Бале. Хуб, биёед яке аз онҳоро барои мо қироат намоед. Дил меравад зи дастам соҳибдилон худоро, дардо ки рози пинҳон хоҳад шуд ошкоро, кишти нишастагонем эй боди шурта бархез, бошад ки боз бинем дидориошноро, даҳрӯза меҳри гардун афсона асту афсун, неки ба ҷои ёрон фурсатшумор ёро. Эй соҳиби каромат шукронаи саломат, рӯзе тафаққуде кун дарвиши бенаворо, осоиши ду гетӣ тафсири ин ду ҳарф аст, бо дӯстон мурувват бо душманон мадоро.
تشکر زیاد. شما در حقیقت هم غزل را نهایت خوب قرائت می‌نمایید و ما امیدواریم که شما در آزمون فروغی صوفی دانایی اشتراک نموده سزاوار یکی از جایهای نمونوی می‌گردید. تماشابینان عزیز، اینجا صحبت نوبتی ما نیز به انجام می‌رسد و با شما تا برنامه‌های نوبتی خیر و خوش می‌کنیم. خیر.